салом як хабар ба ҳолати моҳи ноябри соли ҷорӣ номи зиёда аз 150 000 шаҳрванди тоҷикистон дар феҳристи шахсони таҳти назорати Россия қарор дорад. Ин оморро намояндагии Вазорати меҳнату муҳоҷирати Тоҷикистон дар Россия эълон кард. бори охир дар моҳи октябри соли 2024 мақомоти Тоҷикистон гуфта буданд зиёда аз 120 000 шаҳрвандони кишвар дар рӯйхати сиёҳи Россия қарор доранд. баъд аз ин чандин бор аз муҳоҷирон талаб карда шуд ки ҳузури худро дар ин кишвар қонунӣ ва номашонро аз ин рӯйхат хориҷ кунанд. дар рӯйхати сиёҳ нафароне сабти ном мешаванд ки дар қаламрави Россия ягон қонуншиканӣ карданд, аз ҷумла напардохтани пули телефон, риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва ё қонуншиканиҳои дигар. феҳристи шахсони таҳти назорати Россия аз 5 феврали соли 2025 мавриди амал қарор дорад. нафароне ки номашон дар ин рӯйхат ҳаст анҷоми баъзе амалиёти бонкӣ барои онҳо маҳдуд мегардад. хонаву нақлиёт харида наметавонанд ва дар маҷмӯъ ҳуқуқҳояшон дар Россия маҳдуд мегардад. аз Зедмобайл миллионро гирбурди асосӣ 1 миллион сомони ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомони айди рамзҳои бихар ва иштирокчии бози бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.